Хонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он ин лаҳза анаме навори мара тамошо кардесен, дӯстони азиз, пеш аз ҳама хусусан ба мардуми ғариб, ки ин лаҳза дар мулки ғарибӣ, дар азоб, дар пастиҳои зиндагиана, аммо тоқат, сабр мекунанд ва ҳама вақт фикри падар, модар, зан мекунанд. Дӯстони азиз, ба ҳар яке шумо гуфтанием, ки бигзор ҳамин соли 2021 чӣ хотирмонди баде ки ба ҳар яке шумо оварда буд, соли 2022 беҳтарин рӯзи хушбахтии ҳар яке шумо бошад. Дӯстони азиз, аз Худои меҳрабон дуо мекунам, ки тамоми мардуми муҳоҷир, тамоми модарон, хусусан падарон, бародарон, апаву хоҳарон, ки ин лаҳза навори маро тамошо мекунанд, иншаалло, ки чӣ азоб, чӣ вазминиҳое ки дар соли 2021 кашиданд, беҳтарин соли, бадтаринам бигем, хато намекунем, беҳтарин не, балки бадтарин, ки тамоми коронавирус, тамоми чиз дар ҳамин сол омад, бисёр мардум мурданд, бисёр корҳо шид. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир мехоҳем, ки соли 2022 ба ҳар яке шумо соли пурфайзу пурбаракат бошад. Мардуме ки тӯли солҳои зиёд дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Россия ва дар дигар давлатҳоанд, боз дар соли 2022 ба ватан соқу саломат баргарданд. Дӯстони азиз, мо намегем, ки соли нав муборак, мо намегем, соли нав соли мо нест, намегем соли нав муборака, фақат дуо мекунем, ки соли 2022 ба ҳар яке шумо соли хуб, самимӣ ва бениҳоят меҳрабон бошад, ки ҳама каса дар сарҷамъи ёру дӯстон бошед. Дӯстони азиз, ва имрӯз рӯзи комментарияхонӣ, ба ҳар як суоли шумо ҷавоб, ба ҳар як гапи шумо ответи хуб ҳаст. Дӯстони азиз, якбора лайка бизанед, дигарон эфирда бидороя. Суҳбат дароз давом мекунам, ба ҳазор суҳбата давом метаҳем, фақат дастгирӣ, суханҳои хуб ба хотири ҳар яке шумо. Дӯстони азиз, рӯзои истироҳата хуб гузаронед. Ҳами аз мардуми ғариб эҳтимона хоҳиш мекунам, ки ҳамин як дурӯзада ҳамин қадди кад кӯчаҳои Москва, дар дигар ҷода бисёр нагардем, беҳад вазмина, безеба. Дӯстони азиз, як одам хуба, як одам баъда. Имсол соли ҳамоҳай, соли нав мекунанд, менӯшанд, бисёр коро ҳамин ҳисоб нагардем. Бародаро, дар ҳамин хонаактон намозотона бихонед, бишинед, ки хай ягон фалокат мешавад. Дӯстони азиз, айбалло ҳазар гуфтиям, ҳама каса зинда бошен. Ба ҳар як суоли шумо ҷавоб мегардонем. 60 нафар дар эфири, 19та лайка. Шерои нарку, якбори лайка бизанем, рафтем. Салому алайкум, саломат боши, ака. Ҳазор чо кади, акам? Салому алайкум, ва пеш биқаб лайка, акай ғарибо, бачаҳои Фархорҷон. Э, саломат бошен, шерои нари Фархор, зинда бошен. Мардуми Тоҷикистон, ки ҳамаи шумо ай любой ҷомаро занг мезанед, дастгирӣ мекунед. Дӯстони азиз, бисёрон ҳастанд, ки Раҳим, ту соли нав мера, иҷа уҷа мера. Дӯстони азиз, ина мо дар инем клубае, ки ҳар рӯз ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. Бо гуфтум ку, мо ягон ид, ягон қурбонӣ шава, ба ҳар яке шумо мисол як гӯспанд мекушем, як биз мекушем, як Рамазон да ид мекунем, ба ҳар яке шумо мегӯем, ки дуруд бар шумо, иди мисол қурбон, иди Рамазон ба ҳар яке шумо муборак ё омадомади моҳи шарифи Рамазон. Фақат, дӯстони азиз, имрӯз бо нагем, ки барои ягон чиз дигар, фақат суҳбати дӯстона ба ҳар яке шумо хостам, ки суҳбат кунам. Салом, Раҳим, салом. Ва алайкум ассалом, Дмитрий Тешаев, салому алайкум. Ва алайкум салом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародари азиз Раҳимҷон. Рустам Ниёзода, ва алайкум ассалом, саломат бошед, акаҷони ман, созен, хубен, саломатиё хуба? Чӣ гапай дигар дунё? Дӯстони азиз, ҳеҷ гап нест, ҳама тенҷи амони. Салому алайкум, акай Раҳим, сози, хубӣ? Душан ТВ, ва алайкум ассалом. Меша раҳмат, дар шумо пурсем, бародари азиз, созен, хубен, саломатиё хубан? Салом, ака, шумо ака як бемора бинен. Мусулмон Холмуродов, кадом бемора, дӯстони азиз? Салому алайкум, Раҳим, мо ҳам ранги худат хонада тай шиштаем. Э, Идибек Муродов, саломат бошӣ, беҳтарин кора мекунед. Ҳамин хубиш ҳамея, ки ҳамин рӯзода набуроед. Дӯстони азиз, шабатон бахайр боша. Акай Раҳим, ба пеш, ҳама вақт биги лайка. Ҳазор раҳмат, Дониёр Раҳимов, ҳазор раҳмат, шерои нар, миннатдорум. Бародар, як дастгирӣ кунен. Акай Раҳим, як гудаки касалия як видео кунем, видеои шумода муҳтоҷ шидиян, акаҷон, илтимос. Душан ТВ, ай куҷое, бародари азиз? Акай Раҳим, як реклама кунем, бародар. Амин ТЖ, канали ҳамида як будурем. Кушерои нар Раҳим, дина бахшиш пурсида будам, ҳозир тамошо дорум, бигӯ маро бахшидӣ, шунавам ҳозир. Раҳим Дина бахшиш пурсида будам, ҳозир тамошо дорум, бигӯ, маро бахшидӣ? Шунавидам. Бародари азиз, ба фикрам, ту якда ақоратҳои безеб карда будӣ, якда гапҳои дағалона нисбати мо гуфта будӣ. Баъд гуфтӣ, чӣ коре кардам ба ҳамо Билол, Билоли Билол. Бародари азиз, бисёр нафарҳо суханҳои бад мегӯянд, ай оилам, ай падар, ай модар маро ақорат мекунанд. Не ки бахшанда Аллоҳи меҳрабоне, ман ҳама вақт мебахшам, чунки ман дар сари қаҳрам бисёр гапҳо мегӯм, бисёр чиз мегӯм. Ба ҳамин хотир ман ягон таи шумо хафа нестам. Дӯстони азиз, ман кори ганда мекунам, шумо ҳам ақор. Муҳим ҳамия ки одам хатогиша бифаҳмад. Дӯстони азиз, и дунёда ҳамамон мебарем, мерем. Баъд бисёриёт мегӯен: «Раҳим, видеоро мепартоед барои лайк, просмотр». Мегӣ: «Ҳох, яка ман барои зиндагим кӯшиш мекунам, чи дар зиндагим шавад». Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо хеле меҳнат кардесен, любой кор барои зиндагия. Бародарони азиз, ҳамаи кор инсон барои зиндагӣ ба дунё омадагия, боз зиндагӣ мекунам, мемирам, мерава. Ба ҳамин хотир ҳама барои зиндагия, ман барои зиндагӣ. Ман ягон авлиё нестам ё ягон одаме нестам, ки падари ман ягон вазир боша, бой боша, ки ман фақат корум ҳамон хел видео кунам, бигардам. Ман ҳам зиндагим ай рӯи просмотри ҳамон мерава, ай рӯи лайки шумо мерава, ай рӯи видеотона поделиться кардан мерава, ай рӯи ҳамин мерава. Ман чизе ки дар зиндагим зарур, ҳамонро мегӯм. Бародаро, чӣ дар кор ман дар пеши шумо дурӯғ гап мезанам? Дар пеши Аллоҳи меҳрабон чӣ ҷавоб метавонам пага? Ман барои зиндагим кардесам. Бародари азиз, бояд ҳама маро фаҳмена, ки Билолҷон, ман ҳатман тура бахшидагим. Бародар, ҳолатҳо мешавам. Ман ягон вақт нисбати ягон тайто претензия надорам, не ки касе ки ай модар, ай семья лезить мекунад, анаме безебай. Мебахшам шавне ки аввал як кора кардан, пеша аз ҳама падару модари худтона фикр кунед. Салом алейкум, ака Раҳим, созӣ, чӣ ҳол дорӣ? Раҳим Дина, салом алейкум, акаҷон, чанд донаҳай билет бошӣ, чанд сумиян? Салом алейкум, акаҷон, чанд донаи билет? Ака Сурайё, Сурайё, мо иҷода конкурс накардесем, билет милет надорем. Бечора мардум дигар любой ҷо медора, ҳама конкурс кардесай. Салом алейкум, ака Раҳим, созӣ, чӣ ҳол дорӣ? Падару модар соза, акаҷон, бошӣ зинда. Икром ин Кудбидино, саломат боша, акаҷон, ҳазор раҳмат. Худо падару модари шуморо нигаҳбон бошад, ки моро аҳволпурсӣ мекунем дар эфири. Мо медонем, камтарам боша, вақти мо, вақти шумо хуш мешавад, суҳбат мекунем. Ассалому алайкум, бародар, Худо умрактона дароз кунад, падару модартона. Ҳазор раҳмат. Лайк буқаб аз шаҳри Мурмански. Ҳазор раҳмат, Али Бобоев. Миннатдорам, ки ҳамин шумо ҳастем. Дӯстони азиз, ҳама чӣ бо дастгирии якдигар мешавад. Мо якдигарро дастгирӣ накунем, ягон кас дига намеяй гиребони мо қапаю ай дасти мо бардора, бигиред: «Тоҷик, ту бира фалон ҷода кор кун». Чай клубай, акаҷон, пеши аэропорт кунай. Ай куҷои, ай куҷояй, ай кулом? Ҳозир ман номероеро роӣ мекунам, дар имо гап занем, ака. Ин ҳамин номерошай. Хоб, гап нест, акай Кулоб, ай куҷо, гап нест. Зинда бошен, ҳазор раҳмат. Салом алейкум. Ҳамат бинависед комментариёра, имрӯз ҳамаша якта ба якта мехонам. Эфира намекушем, фақат лайкуро бизанед, дигарон бурам. Салому алайкум, Раҳим, умедвор ҳастам, умедворам, саломат бошед. Ман як нафар обуначии шумо. Ба Худо, беҳтарин кор мекунед. Дасти кӯмак ба маъюбон и кори неки шумо дар дафтари амолатон навишта мешавад. Ҳазор раҳмат, Сафия Аҳмад, ҳазор раҳмат. Худованд ҳар як хубиҳои шуморо, Худованд дар номаи амоли ҳар яке мо шумо сабт кунад. Дӯстони азиз, я мара не, шумо дар ҳаққи ман дуо мекунед, ман дар ҳаққи шумо дуо мекунам. Шумо мара дастгирӣ мекунед, ман нафарҳои ниёзмандаи ӯро дастгирӣ мекунам. Дӯстони азиз, ҳама вақт харсак а як тараф не, ҳар ду тараф мешавад. Ба ҳамин хотир як тамон плюса шудем, як тамон минуса шем, хуб мешавад, ки инсон бояд анами хел бошад, инами хел. Баъд як чӣ мешавад ба пеш, брат. Лайка ай Россия, брат. Ҳазор раҳмат. С праздником, брат. Саломат бошӣ, ака. Ака, як совет дорум: ҳами шаҳрро ё ноҳияҳоро камера кун, иншалло просмотр бисёр мегирад. Як Кабодиён бра, илтимос. Гули сафед теҷе, иншаалло, акаҷон, иншаалло. Ҳамин шумо чӣ гапе бигӯед, мешавад. Ака, чӣ ба видеои «Як рӯз бошу зинда бош» удалить кардӣ, намондӣ? Дӯстони азиз, барои удалить кардам, ки видеои пешинаи акачилара якда чиша партотум. Уже амн видеора дидам, ки рейтинги хуби шо надодеса буд, нахостум партом. Дӯстони азиз, амн видеое ки кори кори қишлоқ кардагим, имрӯз пагози пешкаши шумо мегардад. Баъд бародар гуфт, ки ноҳияҳоро съёмка ка. Боз мо Абдураҳмони Ҷомӣ ду се ҷое ки рафтем, ҳамин як ду рӯзада барои маъюбо съёмка кардан видео кардагӣ моли пешниҳод мекунем ака. Акай Раҳим, илтимос, як бор рафтен ҷои акай Кароматулло съёмка кунед, кӯчаи Хавайёра, илтимос. Гап нест акаҷон, акаҷон зинда бошӣ ба пеш. Салому алайкум акай Раҳим, саломат бошӣ. Ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум шаҳри Грозный. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум ака, чила чӣ ҳол дорай? Чила гашта ай пай зиндагӣ. Студио Абдулло Медиа, Абдуллоҷон, сози хуби? Салому алайкум ака. Ва алайкум ассалом. Коро хуб Абдуллоҷон? Зиндагио хуб, ҳама тенҷ? Ман аз падару модар семья ҳақорат накардам. Ман илми илмо дорум, каме шуморо дурӯғ меҳисобидам. Чӣ? Ман аз падару модар семьяи ҳақорат накардам. Ман илми исломӣ дорум, каме шуморо дурӯғ меҳисобидам. Имрӯз шумо исбот кардем, шумо мардед шумо. Илолҷон, ҳазор раҳмат бародар, дар ҳақмон дуо ки ҳама ма бекамбудӣ нестам, манам бисёр корро кардагиам. Барое ки гапи ту бародар, мо дар пеши бандахтмона ба имон бигирем, дар пеши худо беимон дар ягон ҷо туғри намегирад. Ма бисёр гуноҳ кардагием, бисёр нафарора дар сари қару мақорат кардагием. Ин хел ҳолатҳо мешаванд ки муҳим инсон хатогиша буфаҳма. Ҳама вақт гардана боло бардоштан дар кор нест ки маем зур. Ҳар як зур бо болош зур дорад бародаро. Кабудиён мерем ака, ака. Кабудиён мерем ака. Ин аз студио Абдуллоҷон. Абдуллоҷон вертолёт ҳамаро тайёр ки як ду рӯз биям, ҳамусу то шаҳри Туза бирем, қишлоқҳоро съёмка кунем, пешниҳоди ҳамин бародаро кунем. Ки розия ина? Аймусу боша лайка бизана мерем иншаалло. Ака як кӯмак мекунем. Душан ТВ дар личкам навис. Чо кади ака? Салому алайкум брат Раҳим, спасибо тебе за тепление слово. Данный момент стоим на пробика в Москве и смотрим твоё прямой эфир. Да, да хранит вас всех Всевышний Аллах. Ҳамид Ҳамидов, Худованд шуморо нигаҳбон бошад дӯстони азиз. Соқ саломат ба манзил ба маконтон бирасед. Эҳтиёт кунед ки имрӯзо дар шаҳри Россия бениҳоят қинай гашту гузор кардан. Бениҳоят то 5-6 рӯза. Ман духтари маъюб дорам. Акай Раҳим, дар ҳаққи ҷигарбандам ман дуогӯй бошед. Сафия Аҳмад, умедвор ҳастам. Мо аввалан аз Аллоҳи меҳрабон, дуюм аз бародарони ғариб мехоҳем ки ҳама каса дар ҳаққи анами хоҳарчаи азизи мо дуо кунанд. Духтари Сафия Аҳмад ки беморӣ дошта, Худованд бемории хоҳари моро шифо бутава. Ҳама вақт дар анами гирди модари азиз боша ки чунин модари дилсӯз дорад ки дар байни ин қадар нафар аз ҳар яки мо шумо дуо талаб кардаста. Иншаалло ки дуои шумо мустаҷоб мегардад апаҷони азима. Ҳама вақт дуо аз ҷониби мо мешавад, на ки шифодиҳанда Аллоҳи меҳрабонай. Мо даст ба дуо мевардорем ки Худованд ба анами тифли шумое ки ин дарда додай бо давошам бута. Омин. Акай Короматем, акай Карома, а беҳтарин, беҳтарин. Ассалому алайкум, номеро дар корай. Номеро 905 33 64 42. Ҳазор раҳмат. Салому алайкум ҳама каса судем мардуми тоҷик, тоҷикзабон. Оҳ, як бародар тариқи суперчат навис. Ҳазор раҳмати калон, миннатдорем, миннатдори худро шахсан ба шумо мерасонам. Нависе салому алайкум ҳама каса созем мардуми тоҷик, тоҷикзабон. Алҳамдулилло созем ака, шумо ҳам созен. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои сухананитон. Худо ҳар яки мо шуморо ҳидоят кунад. Дар ҳаққи якдигар дуо кунем. Ҳазор раҳмат шери Аллоҳ барои тариқи суперчат нависанд ки иам дар зиндагии мо каме бо беҳбудӣ мешавад, бо камтар сомонаи мо пеш меравад. Ҳама вақт сарҷамъи мо ва шумо зиндагии якдигармонро хуб мекунад дӯстони азиз. Мо дили нияти якдигармонро бояд бидонем, бифаҳмем, дастгирӣ кунем. Ҳазор раҳмат шери нар барои тариқи суперчат нависам. Боз ягон нафарҳо бошам тариқи суперчат нависам, беҳтарин мешавад. Имрӯз мо видео партофта натонистем ки ба он хотир ки интернет дар Тоҷикистон систай шурӯъ кор накарда барои видео партофтан. Барои ҳамин соли навай ба фикрам. Чо кади нака? Салому алайкум брат Раҳим, спасибо тебе за тепло. Саломат бош, мо ҳамсоя ҳавои салом акай Кароматем. Ассалому алайкум, номеро дар кораи 905 33 64 42. Маълумот дар бораи чия ака? Бачаҳаки ганда. Маълумот дар бораи ҳечи бародари азиз, як суҳбати дӯстона хостем ки ранги як сари дастархон бишинем, хеле суҳбат кунем, суол ҷавоб кунем, дарди якдигарро бифаҳмем, чӣ камбудии ма дорам, шумо гап занед, ислоҳ кунем ва дар якдигар ҷамъӣ Ҳама вақт пешрафии мо дар дигар миллатҳо дарси ибрат шавад, дӯстони азиз. Ассалому алайкум, Раҳим сози, зинда бош, зунда бошӣ. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Чӣ хел кати дар алоқа буроем? 905 33 64 42. Ака, ҳамин ака Кароматулло гузашт? Не, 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 не. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум, Раҳим Продакшн. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум, Хуршед Ҳамроҳқулов. Ва алайкум ассалом. Миннатдорум, бародар азиз. Ассалому алайкум, Раҳим. Акай Кароматулло чӣ хел боша аҳволаш? Рӯзи саиди ҷумъа муборак ба ҳамаи бародарони исломӣ. Азорам, акай Раҳим, илтимос, рафти съёмка кун ҷои ака Кароматулло шона, илтимос. Гап нест, ҳатман. Салом, бародар. Ба Худо, дар хайрҳои шумо гап надорум. Ба пеш, бародарон. Ҳазор раҳмати калон, дӯстони азиз. Як чизи дигара ман хотиррасон кунам, баъд бо шумо фикртонам дар комментария бинависед. Хубай, дӯстони азиз, бисёр нафарҳо маро пул метаҳанд, мегӯянд, баъд дар дасти ҳамо бародар, хоҳар, апа бирасон. Илтимос, ҳама каса бо диққат гӯш кунед. Ман агар ҳамин корм хато боша, ман дигар намекунам, аммо пула ба ҷое метумаш. Баъд фикртона нависен. Мега, ки ту, мисол, пула худат метиҳӣ барои видео кардан. Дӯстони азиз, агар ин ҳозир як чиз мегӯм ба ҳар яки шумо. Шумо, бародаро, вақте ки як каса пула роӣ мекунем ба дасти як каси дигар, 10 каси дигара занг мезанед, ки пула гирифтӣ ё соҳиби пула мегӯ, ака, пула гирифтӣ? Ҳатто фарзанди падари хита бовар намекунӣ. Бисёре мақсад пураи хеле гапи ма дурӯғ боша, бигӯянд, ки ноҳақ Раҳим. Бисёр, мисол, пула дар додари ягон каса роӣ мекунӣ, ки бар фалони рабте, баъд аз як соата, баъд аз як рӯз, 2 рӯз бо ҳамон одама занг мезанад, ки ака, пула гирифтӣ, додари мо овард ё не? Барое ки бовар намекунӣ. Бисёр нафарҳо вақте ки пула метаҳанд, ман мехоҳам, ки дар боварӣ ҳар яке ана мо 100% доверие да бошем. Ба ҳамон хотир мемерам, дар видеошон метавам, ки бародар, пуле ки ту дар ман метӣ, мара насиб накунад, ина додар, апа, хоҳар, бародар, ҳама дар расондисам. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, ман худнамоишӣ намекунам. Валлоҳи қасам, ман қасами 50, 100 суме ки дар бемор метам, ура съёмка намекунам, ура намехӯрам. Ман агар 500, 600 сум ҳар як бемор мабутам, ман зиндагим ҳеч. Ман 500, 600 сум биёбам, дар як саломатии кӯдакам, як хонам, як зиндагӣ ман хуб мекунам, дӯстони азиз, ки то ҳозир ман квартира мешинам, хона якам да мақсад. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, як бор шумо фикртон нависед. Кори мо хато боша, ислоҳ кунем, не ки дуруст боша, бо дигарон бифаҳманд, ки ҳама розии мақсад. Ассалому алайкум. Аллоҳ бузург аст, Аллоҳ якаву ягона аст, Аллоҳ аз мо шумо розӣ бошад. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарон аҳли ислом. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Омин ё раббил омин, омин. Оа пере, ҳазор раҳмат, бародар. Беҳад суханои хуб задаем, беҳад суханои хуб задаем, ки имрӯз суханои мо покиза аз номи Аллоҳ саршидаса. Иншааллоҳ, ба номи Аллоҳ ба анҷом мераса. Ҳама вақт кори хуб хубай, дӯстони азиз. Як сухани хуб, як нияти нек, як каса дастгирӣ кардан беҳтарин чиз мешавад. Рӯзи саиди ҷумъа муборак, мусалмонони азиз. Ба шумо ҳам низ муборак бошад. Ака, номерома бигир, як каса ёрдам кардан дар корай. Гап нест, акай Раҳим. Хошагӯ, видеоша интизорем. Гап нест, акай Билолҷон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум, Раҳим. Ва алайкум ассалом. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар бошад. Ака, номерота бугӯ. Салом, салом аз Ёвон. Ва алайкум ассалом ва кулли мардуми Ёвон. Ака, ҳама садай, ака, бошида зинда. Ҳазор раҳмат, акаҷон, шумо яктоед, дига гап надорам. Шералӣ, ҳазор раҳмат, Шералӣ, ҳазор раҳмат. Акай Раҳим, чиликша чияй, ман нафаҳмидам. Акай Раҳим, чиликаш чияй, ман нафаҳмидам. Салом аз Германия, Раҳим додар, ба пеш. Ҳазор раҳмат, Тоҳир Қодиров. Зинда бошем, бародаро. Ҳазор раҳмат. Ягон кас боша, бо тариқи суперчат бинависа, беҳад миннатдор мешавем. Аз замин то осмон миннатдорем, бародаро. Аллоҳ ҳама вақт ҳамата нигаҳбон бошад, бародаро. Омин. Шери нар, илоҳи садсола шавӣ. Ҳазор раҳмат, ака. Оста бугӯ номерота. Салом, акай Раҳим. Ва алайкум ассалом. Салом алайкум, сози Раҳимҷон, ман аз Ғарб. Ва алайкум ассалом ва кулли мардуми Ғарб. Чӣ ссылка ра закрепить кардаесо? Канали. Ане канала. Дӯстони азиз, ин канали додарчай ссылка и закрепить кардагӣ. Ягон кас агар хоҳишманд боша, бидуроян, обуна шаванд. Раҳим, офарин бар шумо. Ширина, ҳазор раҳмат. Раҳим созӣ мешавад. Раҳмат аз шумо пурсем, акаҷоно, бародарҷоно. Салом, акай Раҳим. Ами мара соҳиби хона накардӣ, савоб мегирифтӣ. Файзуллои Фирӯза, иншаалло мешава, апаҷони азиз, иншаалло мешава. Не ки одамое ки ҳастанд, хона ва дар намехоҳанд, саломатӣ мехоҳанд, ба даст наёвардисанд. Ту ҳазорон бор шукр кӣ, ки саломатии хуб дорӣ, хона барои ту дар кор нест, муҳим саломатии хубай. Ош барои ту агар 10 этажа хона кунад, саломатии хуб набоша, бо ҳаминҷа дар дора ай ҳама хоҳиш мекунӣ, ки бо ма саломатии хуб хон кунӣ, ки ҳами хона ягон таш дар кор нест. Ҳама вақт аввал инсон саломатии хича бояд. Салом, Раҳим, сози тенҷи, ака хол чӣ хел шид? Акай хол беҳтарин шид, ҷарроҳиш накардан ко. Ҳама як чида об чой биёрам. Мардони, сӯзи тенҷӣ, барои беморон як дуо гӯем. Ҳама каса бемор дорем, бародарҷон. Ҳазор раҳмат. Худованд ҳамаи беморҳои мо шуморо ва тамоми мардуми мусалмона шифои комил бита. Ҳама вақт мо даст бар дуо мевардонем, ки шифодиҳанда Аллоҳи меҳрабон ай. Худованд бузург соҳиби хонаю дар куната. Ҳазор раҳмат, сари паварот миннатдорем. Бениҳоят кори хуб аст, ба воситаи шумо мо мебинанд муҳтоҷонро. Акаҷон, додаруш не, хато нест. Аллоҳ нигаҳбон бошад, мисли шумо мардо зиёд шаванд. Омин. Ҳеҷ гап надорам, акаҷон, Худо гуноҳҳоятро бубахшад. Омин ё Раббилоламин. Ҳазор раҳмат, ҳазорон бор шукр, ки шумо ҳастем, дар ҳаққи мо дуо мекунед, ки ман мебинам бисёр нафарҳоро, вақте ки дар эфиршон медроянд, сухан сар мекунанд аз номи модар, ҳақорат, дашном. Не ки шумо сухан сар мекунед аз номи Аллоҳ, дар ҳаққмон дуо мекунед. Иам боиси як хирсандии ҳар яки мо шумо, ки эфири мо беҳақорат мегузарад. Иҷода модарон ҳастанд, хоҳарон ҳастанд. Ман миннатдорам ба Худо, беҳад хирсанд шудам. Муҳим бисёр будани одам нест. 70 нафари шумо ба монанди 700-800 ҳазор лашкарен, дӯстони азиз. Марден, модарен, бародарен. Ман миннатдорам. Машааллоҳ, бародар, я вас всех люблю ради Аллах, братья, сестры, ҷума муборак. Э, саломат бошен. Кира мешиносӣ? Муҷиб. Салом аз Панҷакент. Ва алайкум вассалом. Худованди бузург ҳамаи моро соҳиби хонаи обод гардонад. Омин ё Раббилоламин. Дар пеши поятон садқа, Шералӣ. Ҳазор раҳмат, саломат бошем, бародар. Салому алайкум, ака. Ва алайкум. Ҳамон чила ки ҷо шид? Иншаалло, рӯзҳои наздик, апаи Марьямбону, ба зиёрати чила мерем. Наворҳои нави хубу ҷолиб пешкаши ҳар яки шумо мекунем. Дӯстони азиз, ҳар як одам дар зиндагиш як камбудӣ дорад, як проблема дорад. Дӯстони азиз, Худованд ҳамин проблемаҳои ҳар яки мо шуморо осон бигардонад. Ҳатман мерем бо ба зиёрати ҳар як нафароне, ки хоҳиши дидор доранд, зиндагӣ доранд. Иншаалло, мерем, мебинем. Салому алайкум, акай Раҳим, саломат бошӣ. Ман дар ғарибӣ, Худованд нигаҳбонтон бошад. Раҳим, чила куҷодай? Иншаалло, гуфтам ку чила. Ака мо, дӯстони азиз, санъатчаи ҳаҷвиро бас кардем. Ҳамин хел барномаҳои маюб, саҳнаҳои филмҳои тарбиявӣ ва дигар корҳоро мекунем, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир, иншаалло, ки чила дар филмҳои навбатии тарбиявӣ дорем, бозӣ мекунам, пешкаши ҳар яки шумо мегардонем. Камтар гуфтам ку ҳамин проблемаҳои оилавӣ яктарафа кунем. Ҳатман барномаҳои хубу ҷолиб пешкаши ҳар яки шумо мегардад. Суҳбат бо ҳамроҳи сарояндаҳо ва бисёр нафарҳои ниёзманд, як суҳбати озод. Ва тасмими мо олиам ҳаст, ки бояд мо пеш аз анами соли 2022 сар шидан бояд дар мактаби интернати Фархор, яъне саграхонаи Фархор, як оши хайрия мекардем. Мутаассифона, камтар бо сабабҳои бемории модарам натонистам рафта. Не ки ин чиз ҳатман ҳаст. Бародаро маблағ гузоштагиянд. Рӯзҳои наздик ҳамин модарам сиҳат шава, мерем, ҳатман ин чиза мекунем, пешкаши шумо мекунем. Мард ҳама вақт бояд аз суханаш нагардад. Ака, номерото оста бугӯ. Осози, ака, саломат, хуб, саломатӣ хуб аст. Худованд умри шуморо дароз кунад. Ҳазор раҳмат, бародарони азиз. Салом, бинед, 96 тамешками мораг, акаҷон. О, акаи хол дар Фархор ҳамсоямон буд. Шумо коммунизм на интернет мечаспа. Связь имрӯз сустай, дӯстони азиз, ҳава. Салому алайкум ба кулли. Муҷиба мешиносӣ, братья Бералиевич? Кадом муҷиб? Салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Худованд мушкили ҳар бандаи худашро осон гардонад. Соли нав ба ҳамаи мардуми тоҷик муборак бошад. Касе ки орзу дорад, Худоҷон нигаҳбонат бошад. Акаи Раҳим, хай, як шӯи мӯмину мусалмон биёвум, акаҷон. Файзуллоева Фирӯза, ана беҳтарин сухана кардӣ. Ана и гапатон маъқул, ки шӯи мӯмину мусулмон. Як чиза бо апаи Фирӯзаҷон, мумкин айма хафа шай. Шӯи мӯмину мусулмон аст, зани мӯмину мусулмон меёвад, ки вақте ки зан хуб шид, сархам шид ва сӯи шавҳар гап нагардона, ҳеҷ гоҳ шавҳар бадбахт намешавад, ки зана дар азоб, дар мушти лағат ҷой кунад. Ҳама вақт сухан, ҳама вақт сарчашмаи сухан аз даҳони зан сар мешавад, ки мард маҷбур мешавад, ки зана дашном кунад, ҳақорат кунад, ба иззати нафсаш бираса, мисол мушти лағаткӯб кунад. Ба ҳамин хотир ҳама вақт вақте ки гапи ракисни шавҳар мегӯяд, аввал фикр, баъд гуфтор мегӯяд. Соли коргар намегирӣ, ака? Ман ҳаматарафа 100% мехоҳам бо шумо кор кунам. Шаҳмат, саломат бош, ака, иншаалло мешавад. Хонатон пеши мактаб дай? Ҳо, кам гап занен, ай моро бихонен. Марьям, кам гап занен, ай моро бихонен. Ин апай Марьямҷон, хондум ай шуморо. Салом алейкум, Кароматулло, чӣ хел шид? Салом, созӣ, иншаалло мешавад, раҳмат. Беҳтарин ака, Худованд подшоҳи некиётонро диҳад. Ҳазор раҳмат, Раҳим. Салому алейкум, Раҳим, бой биги лайка, брат. Э, саломат бошед, шерона туи. Салом, родной, ба пеш. Э, ва алейкум ассалом. Салом аз шаҳри Ваҳдат. Ва алейкум ассалом ба кулли мардуми Ваҳдат, бародаро. Ака Раҳим, салом алейкум. Салом алейкум, хуби, саломатиё, сӯза, ака Раҳимҷон? Мешавад, раҳмат ай шумо. Тоҷикистон ба пеш. Салом ай тарафҳои ғарибӣ. Худованд нигаҳбонтон бошад, мардуми ғариб. Миннатдорем аз замин то осмон. Хо, хонамон дар таги маззурай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, зара ба шумо. Ҳай ака, не нагуфтӣ, хонатон чӯдаи пеши мактаб дай? Ҳо. Салом алейкум. Салом алейкум, Кароматулло, чӣ хел шид? Хо, мо ай коммунизм. Дар ҳаққи як дигар дуо бигӯед, бародаро. Ман ҳам дар ғарибиам, ва ҳаққи ман ҳам дуо кунед, илтимос. Дидем, иншаалло дуо мекунем ҳама вақт, ҳама ва ҳар яке шумо дуо мекунем. Худованд зиндаву саломат бошен. Ҳазор раҳмат, Каромат. Салом аз Исфара. Ва алейкум ассалом. Нагуфтӣ салом, ака Сафар, нагуфтӣ салом. Салом, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Салому алайкум, Раҳим, зинда бошен, шеринат. Ҳазор раҳмат, дӯстон, бародарони азиз, аз ҳар яке шумо миннатдорам, ки қадар дар эфири мо истодаем. Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Иншааллоҳ, ки ай пага суҳбат, навор, видеои мо ҳамаш 2022 мешавад ва умедвор ҳастам, ки соли 2022 аз саршавии субҳи содиқаш ба ҳар яке шумо файзу баракат, зиндагӣ хуб, ба безанон соҳиби шавҳар, ба шавҳаро зани хуб. Гуфти, гуфти ав домлозиё мега, ака, акай муло. Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дӯстони азиз. Иҷа дози зоопарк боша, оз бада шапушап сар мешавад. Худо нигаҳбонтон бошад, дӯстони азиз. Ягон гапи бас баландтон бошем, бахшиш. То барномаҳои оянда, ака, хайр.